Салому алейкум бародаро, ҳама каса хубен, тинҷен, кӯракотон хубай, ҳама каса ништияген. Имрӯз гуфтум як анекдоти дига нақл кунам. Як ду бача дар маҳалли ҷурай сахт буден, ҳар рӯз коршон чақчақ, баъд дар ҳамин таги падез мешинанд, чақчақ када. Баъд якташ и ҳамраша мепурса ки сағира охи ту пир шидай, зан намегири охи ки мақсад мо хела шуд рақсу бозӣ накардем, туфӯй намекунӣ ягон рақсу бозӣ кунем. Ба ӯ мега ки не ки рост меги, мега ха фикр мекунам, мега ки боз медунӣ ки дар ҳама ҷо аксия рафтиса, мега ба иш мега ки не ман хабар надорам бо чӣ хел аксия будаӣ. Мега ки вале дар ҳама ҷо аксия рафтиса, агар ки зана бигирӣ аяқибаш гудак падарка. Боши саломат ҳама каса.